чароғон намудани кӯчаҳои асосии шаҳри Хоруғ ва роҳҳои байни маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри Хоруғ на танҳо симои маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро тағйир хоҳад дод, балки он як самти хизматрасонӣ барои мардум буда, дар шаҳрдорию шаҳршиносӣ, дар амалӣ намудани талаботи меъёрҳои меъмории шаҳрсозӣ бахши муҳим ва аввалиндараҷа маҳсуб меёбад. Чароғон будани шаҳр дар гоҳи шабонаву шом далолат аз ободиву созандагӣ буда, бозгӯ аз оромиву осудагии ҷомеъ мебошад. Имрӯзҳо марҳила ба марҳила чароғон намудани кӯчаҳои асосӣ ва кӯчаҳои байни маҳаллаҳои аҳолинишин дар шаҳри Хоруғ давом дорад. Дар кӯчаҳои асосии шаҳри Хоруғ фурӯзонакҳои каммасрафи пештара ва фурӯзонакҳои дар ободини шаҳр сам арзанда гузошта истоданд. аз ҷумла озин вақт мо дар маҳаллаи Шарифобод дар масофаи тақрибан 600 метр хати барқи равшании кӯчаҳоро сохта баъд як ду рӯз ба истифода хоҳем дод. ва баъд ин дар маҳаллаи табобатхона дар масофаи 400 метр ба сохтмони хати барқи равшании оғоз менамоем. сокинони маҳаллаи Шарифобод аз ин иқдоми неки шаҳрдорон изҳори хушнудӣ доранд. Азизшоҳ Бороншоев, сокини маҳаллаи Шарифобод, қайд намуд ки сокинон омода ҳастанд дар ҳар ҷода дар амалӣ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати шаҳр дасти мададро дароз намоянд. бо ташаббуси раиси шаҳри Хоруғ ва коркунони идораи коммуналии манзилии шаҳр ки дар вақти вохӯрӣ бо раис шаҳр дар маҳаллаи Шарифобод гузашта буд, онҳо ваъда доданд ки чарғонкунии маҳалларо ба ӯҳда гирифтанд. имрӯз чуноне ки мебинем ин ваъдаҳои раис шаҳр ҷомал амали худро пӯшонд. мо хурсанд ҳастем ки дар то ҳамин рӯз мо аз ин чарғонкунии ҳамин маҳалла бархурдор набудем. ҳозир чунин дида истоем ки ин кор шурӯъ шуда истодааст ва раҳмат ба раиси шаҳр ва коркунони хоҷагии коммуналии шаҳр. бояд гуфт ки тибқи дархости сокинони ин маҳалла ки дар вохӯрӣ бо раиси шаҳри Хоруғ Мирзонабод Алишер Худобердӣ садо дода буд, имрӯзҳо сохтмони хати барқи равшандиҳӣ низ дар маҳаллаи Шарифобод идома дорад ки дар рӯзҳои наздик мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад.